салом, хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи панҷшанбе 8 сентябр ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. Полисии Исфара як зани сокини ноҳияро бо 3 кӯдаки хурдсолаш аз роҳи сафар ба Сурия назди шавҳараш ки онҷо меҷангидааст боздошт карда ба зодгоҳаш баргардонид. Насиба Фаттоева сокини деҳаи Чорқишлоқи ноҳияи Исфара ҳангоми хориҷ шудан аз қаламрави Тоҷикистон дар як гузаргоҳи марзии байни Исфараву Бодканд боздошт шуд. Шавҳари ӯ солҳо пеш бо мақсади кор ба Русия сафар карда аз онҷо ба Сурия рафтааст. Танҳо аз рӯстои Чорқишлоқ дар ҷангҳои Сурия 20 сокини маҳаллӣ иштирок мекунанд. дар як ҳодисаи ҳафтаи гузашта ҷавони тоҷике дар марзи Сурияву Ироқ боздошт шуда буд ки барои ширкат дар ҷиҳод тавассути Русия сафар карда буд, вале падару модараш аз ин чиз огоҳ набуданд. Ба эътимоди мақомоти Тоҷикистон дар ҷангҳои Сурия на камтар аз 200 шаҳрванди Тоҷикистон иштирок мекунанд. То ҳол марги 7 нафари онҳо тасдиқ шудааст. ҳизби ҳокими халқии демократии Тоҷикистон анҷумани пеш аз интихоботиашро ба рӯзи 13 декабр таъин кардааст ки дар кори он 1000 узв иштирок хоҳанд кард. ин тасмим рӯзи 18 сентябр дар нишасти солонаи раёсати ҳизб эълон шуд. дар анҷумани моҳи декабр бояд рӯйхати номзадҳо ба интихоботи парлумонии моҳи феврали соли 2015 тасвиб шавад. нишасти имрӯза таҳти раҳбарии раиси ҳизб президент Эмомалӣ Раҳмон баргузор шуд ки аъзои ҳизбро дар камфаъолиятӣ танқид кард. дар душанбе як корманди сарраёсати консулии вазорати корҳои хориҷӣ бо ҷурми гирифтани пора боздошт шудааст. манобаи радиои озодӣ дар душанбе рӯзи 8 сентябр хабар доданд ки Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон Далер Нақибов корманди сарраёсати консулии вазорати хориҷияи Тоҷикистонро бо иттиҳоми гирифтани пора ба маблағи калон дастгир кардааст. ба гуфтаи ин манбаъ Далер Нақибов ба гирифтани $4000 пора муттаҳам мешавад. макон ва шароити боздошти ин дипломат маълум нест. айни замон дар вазорати корҳои хориҷӣ ин хабарро рад мекунанд. сокинони Роғун, минтақае ки дар он нирӯгоҳи обию барқӣ бунёд хоҳад шуд, аз камбуди оби ошомиданӣ азият мешаванд. мушкили норасоии об инак 2 моҳи охир аст ки ба як масъалаи рақами аввали сокинон табдил шудааст. онҳо мегӯянд аз мақомоти шаҳрдории Роғун талаб карданд ки ин масъаларо ҳал кунанд, вале масъулин ҳатто ҳаққи дидор бо раҳбариятро ба онҳо надоданд. наздиктарин сарчашмаи оби сокинони маҳаллӣ дар фосилаи 10 километр ҷойгир будааст. шаҳри Роғун бо 10,000 аҳолиаш дар самти шарқи Душанбе ҷойгир аст ва ин наворро ба радиои озодӣ худи сокинони азиятшуда фиристоданд. дар душанбе дар як нишасти дурӯза масоили муҳоҷирони кории кишварҳои Осиёи марказӣ бо ширкати мақомоти давлатҳои ирсолкунанда ва қабулкунандаи муҳоҷирони корӣ ҷараён дорад. дар ин нишаст намояндагони кишварҳои Русияву Қазоқистон аз як сӯ ва Қирғизистону Тоҷикистон аз тарафи дигар ва ҳамчунин намояндагони мақомот ва фаъолони ҳуқуқи башар иштирок мекунанд. масъалаи будубоши қонунии муҳоҷирон, душаҳрвандӣ ва интиқоли ҷасадҳо тавассути ширкатҳои ҳавопаймоӣ аз мавзӯъҳои муҳими ин нишаст будааст. аз ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон бештар ба Федератсияи Русия ва ҷумҳурии Қазоқистон сафар мекунанд. дар ҳамин форум масъалаи онҳо мушкилоте ки бештар онҳо рӯбарӯ мешаванд баррасӣ мешавад, аз ҷумла дастрасии онҳо ба хизматрасониҳои консулӣ ва хизматрасонии ҳуқуқӣ. масъулини маркази ҳуқуқи инсон мегӯянд ки пурсишҳои афкори умум нишон медиҳанд мавқеи ҳуқуқии муҳоҷирон дар Русия то рафт беҳтар мешавад ва сабаби ин болоравии ба тадриҷи огаҳии ҳуқуқии онҳо будааст. ва барои дарёфти хабару видеои бештар ба сайти интернетии радиои озодӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ Facebook, Twitter, YouTube ва замимаи радиои озодӣ барои телефонҳои ҳамроҳ муроҷиат кунед.